имрӯз бо алафи баҳорӣ ва каду манту мепазам тамошобино ва давоми қиссамона нақл мекунам. Ҳангоме ки бохчонам таваллуд кард, зубчик губи бигем ана михели фарзанд таваллуд кард ки як лабаш бигем то биниша ҳуй буд. барои ҳамамон як рӯзи сиёҳ буд. Вақте ки кӯдакайро дом овардем, хонаи мо пури ғаму ғусса шуд. Ҳамамон зиқ будем. Уже тӯли як сол мешуд ки мо дар як хона зиндагӣ мекардем. Фарзандои ура ма уже ҳамчун фарзандои худам қабул кардагӣ будам. Беҳад бигем як зиндагии хушрӯ мегузарондем. ғаму ғусса хонаи моро фаро гирифт. Хай гуфтанд кӯдак оли майда бо як 3-4 моҳа шава, баъд оператсия мекунем. кундошум бетоқатӣ кард ки ман дар квартира наметунам. хонае ки пештар мо дар Тагучин зиндагӣ мекардем, видео мекардем, ӯ хона ҳоли набуд. Пеш аз ӯ як хона дига буд, абзори ваям дар канали ютубам ҳастай. Дар ҳамун ҷо зиндагӣ мекардем. Уҷа бо шароитиш аи хона дар безеби бад буд. Хай бетоқатӣ кард ки нема мерам. Шавҳарам розӣ шуд, ҳамамона бурд дар ҳамон қишлоқ монд. хона ки чанд қад зиндагӣ кардагӣ набудем, ҳама ҷо каламуш дуромадагӣ, ҷазир кардагӣ, кундошум таваллуд кардагӣ. Хай кундошум як хонара бигем ба обогреватель гарм кардам, шунодумша а як лав хонав дара тоза кардам. Баъд тамоми нозукиёш бигем ки тоза кардам хонав дара. баъд вақти кишто кор шуд, моҳи май буд. ҳангоми агарота тоза кардан, агарот 1 гектару 20 сотиқ буд. вақте ки агарота тоза мекардем, трактори калон заказ кардагӣ буд шавҳарам. хай кундошмам очаша файрод кард. очаш омад кӯдакора нигоҳ мекард, касада агарот будем. ба дасташ мусорора мебурдум, ма ба қопча да сари кифтам. ҳангоме ки коркунӣ моро шавҳарам дид, кундошма ҷанг кард ки тарам ранги сайда ки тезтара кора тамом кунем. барои ҳамин қаҳрш кард, намедонам шавҳарма чӣ гуфт нагуфт ки шавҳарам мара зери лату кӯб қарор дод. баъди ин ман дигар дар қишлоқ наистодам.